Саломат бошед, саломат бошед. 1430. Кинои бандитский Петербург. Раз? Хел. О, ҷурай ма айкум. Ки рафт Алматомаш? Мусобиқа. Мерафти гуфт айраҳои мошин мегузаштӣ намурдию гузаштӣ инами ҷаки дарда дараки хони худам да либосома пӯшидам буром корда мерам гуфтам ки дари дарвоза ҳами як кас гуфт ки табиши шароқ ранги ки ҳамита шин гуфт ҳами пома мемонам мегум берун буром ки талақа саал дидам хел бе ҳеч бе ҳеч яки якбора агар и по инами қашит хест дига барам кард мегум вай бо ҳамон та мегум ин нобуд хай ак ғалтидам да мехезам не намешава пом ранги ҳамела шидам хай дар ин пири чӣ безиба саёбҷон. Не, иншоалло сол мешава. Бар сари фарзанди одам ҳар чӣ ояд бигзарад. Бале. Ин ҳам як имтиҳони худоя, апай Гулчеҳра. Ин ҳам имтиҳон аст. Аз ҳар имтиҳоне ки Худои Таоло пешбарӣ мекунад, сар баландона гузоштан дар кор. Худои Таоло мегӯяд ки гар натарсӣ ту ман тарсонам, банда тарсондан наку донам. Як ҳикмате ҳаст дар инҷо. Иншоаллоҳ Худои Таоло худаш ки дарда додааст, худаш як саломатии вофир, оҷил, оқил, саривақтӣ бидиҳад ва шуморо, апаи азизи моро ҳамеша дар паноҳи ибодату иродату иҷозату раҳмату саодату мағфират ва саломати хеш нигаҳ бидорад. Аллоҳу акбар. Шифои ранҷуро ҳамаш хуб мешавад. Зато саб сафеда ки шурӯъ шуда. Соя хеле. Соя хуб хеле. Дар автобус бисёр мегашт. Ҳами хестам ки яке. Ёд мекунем, панҷшанбе меша худо ёд мекунем апа. Хастангинои бурдум ку. Панҷшанбе дар апай ки чаро ме? Ҳамра гуфтум ки нами хона намери пулоро бурда метидарида. Ки Идибек дили ҷигарта мехӯрад. Ки Идибек Идибек барои чӣ панҷшанберо ёд мекунӣ? Панҷшанбегӣ дорох. Пул ҳама пул даст ҳами апай Гулшера. Касира чашм расид. Чашм расид, вот в чём дело. Ҳама гуфтанд масаё. Дар ҳамон ҷо ҳамшитам ёши пир гуфтестай бовар ана як занакай. Ҳама хел гиря кардам ҳамин рӯз ду моҳ шуд. Фақат мебиёяд сари либоси одия камтарин пӯшидагиро молакош як газети тира 10 сум мегирай ма. Мега ки мада гӯшт мебиёра, мада пирайник мебиёра. Наёр мегум гиря кардам. Наёр ду моҳ наомад, касал шуд. Ана ин рӯз бо омада ҳама гуфтам и духтара гуфтам фарзанд надорам мара и духтара мада худо дода бошад. Бовар мекунӣ? Ҳамон ё чой пирашкия, ё чой бублика, ё як кило ангура, ё яке чи мегира мебиёяд. Бо дина омада дар даст сангинои 100 сум дода ки апам бабарте. Ки будааст? И ҳеҷ кас нест. Мега я мухлиси газети СССР. Ҳо, и медонӣ чи? Ин нав пайдо шуд. Ин академияи назди президентида муаллима буда, неки ба либосҳои оддии шероздори тоҷикӣ мебиёд. Бовар кард. Вале ягон рӯз гиря кунӣ дига намебиём гуфт. Бузир бо телефон давай карста ки гиря кунӣ дига намебиём. Ман гуфтам не гиря намекунам, ма ҳами хелам бошам намозома хондестам гуфтам. Вай ма кардестам, хай шукри духтаро ба навбат нигоҳ кардистан. Охи вай думода Саёфҷон Вайдам ин меҳмони чи омаду рафтам хеле. Бале, бале, бале. Бо волоида майли кардеса мега ама мо ҳам рости гап шарм доштем ҷаҳавӣ, барои ҳамин гуфтем хона биёй, баъд хабар гирем. И духтаро мега думод гиря мекуна, барои ма гиря кард ки нарав. Хафа шиди, гуфтум не хай бари хони худум бари. Бобо кӯдакако дар пеш ман гуфтум малоҳат охи дар корай. То мебиё ки на ин матлуба 4 шав шудам ҷафо. Ина бечора 4 шав шуд. Хай бин апай бечора ки ин хизмати ки ози дар шумо кардестанд, аммо одамои фарзандора фарзандош намекунанд. Шумо ҳеҷ вақт ғами бевисотиву бевисоливу бефарзандиро нахӯред. Ҳазрати Худованд ду пайғамбари худ, Ҳазрати Илёс, Ҳазрати Исоро бефарзанд кард. Бефарзанд. Яъне ки фарзанд надоштан ин ҷурм, гуноҳ, касал, қуб, камбуди инсон набояд бошад. Агар ки камбуд мешуд, пайғамбарои хешро Ҳазрати Худованд соҳиби фарзанд мекард. Яъне ки Худованд вақте ба одам фарзанд намедиҳад, инам як ҳикмати дигар дорад. Одамое ҳастанд ки 10-12 фарзанд дораду дар гӯшаи танҳоӣ мефавтанд. Ва шумо бубинед ки аз некукориву накӯиҳое ки дар ҳаққи миллат кардаед, дар ҳаққи матбуот, дар ҳаққи хонандаҳо, дар ҳаққи идеологияи давлатӣ кардаед ва доиман пайваста ба хондан даъват мекардед, ин рӯзи хонаи шумо пури бачае. Набира ҳакот ҳастанд, ҷиянакот ҳастанд, ҳамаш ҳастанд. Ятима ту нигоҳ кардеси Саюб ҷон. Парвардигор ина ба ҳаме калон шидан, ина дотон дуюм курс шуд, ваиш ина синфи 6, ина иш вас ҳозир дина ҷазира бурдиян бо мусобиқада мега вай шидам. Ду каса задум, я медал, я диплом дода омада. Дина кӯдак будан меомада, ин қак будан, майда майда. Имрӯз аллакай қадора бин баланд. Ҳамин рафтам, бо и худора бин, ама ширфурӯшам фақат шир меёра. Ҳамин дара кушодам ки рӯ парум истода ва хола мега ман гуфтам ҳамин рӯз шират набиёрам, насиби ту буда. Бардошт овардам, қати дӯстон иҷо хоб кардам. Ира би хайрат бугу Саюф дар берун нашидам, дар маршрутка нашидам, дар кӯча нағалтидам. Ирам Худованда дӯст доштам. Гуфтам ама некиҳо ягон кори май ки Худо мара гуфтам оварда дари хонам ғалтум. Баъд газет хондести? Газета ҳар қани овардед ина, вале бод овард матлуба. Ҳар рӯз мехонед? Авҷа пеш шумо меброя, рост мехеза бо иҷа мебиё бечора сангиной. Чӣ хеле карде, аммо ҳамаша додам, хел кардам, хел кардам. Газетора меёра бо полни СССР ино механда. Оя ма оли саҳат меши, бо СССР мери, бо ҷавонон мери. Гиря накӯ гуфтестян, гуфтам не, чӣ гиря мекунам, ака иам я санҷиши Худо буда. Дига ҳами духтури бисёра бо ҳамушам навбатчӣ буда. Ҳами духтурора овард, як бала духтуру. Хай ама так зиқ наша гипс мекунем. Мегирем гипс мекунем. Амуҷа нас шикастаю, аму устагон трещин мешида. Ҷағида? Ҷағида. Ҷағида. Хай иншоалло Илоҳи омин, тани сафар, дили беғам, Худои Худованди карим омаде соқ, омаде саломат равед, чӣ мақсаду чӣ муроде доред, ба мақсади муродтон бирасед. Худованд дӯстотон дори сар шавад, душманатон зери по шавад. Парвардигор камбуди Худо ягон хушҳоиши кор шавад, барори кор шавад. Худованд манам саҳат шавам, бо дар қатори шумо бошам. Шифои оҷилу вофиру комил Худо шифо ва оқил Худо насибу гардона. Аллоҳу акбар.